Салом алейкум, дӯстони азиз. Шумо аз камшавии мӯи сар танқисӣ мекашед ва аз камшавии риш ва мехоҳед бузбала шавед ва баръакс хароб шудан мехоҳед ва сафедшавии пӯст шуморо азият медиҳад, пас ҳеҷ хавотир набошед. Ва шумо яке аз компанияи боваринокро пешниҳод мекунам, ки ба хости Аллоҳ ва бо кӯмаки дастгирии инҳо ба ҳама орзуҳоятон хоҳед расид. Ба рақамҳои дар рӯи экранатон буда занг занед, ҳатман ба шумо кӯмак мерасонанд. Доставка ба шаҳрҳои Москва, Екатеринбург ва Санкт-Петербург дар муддати як соат аст, яъне дар муддати як соат шумо метавонед ин чизҳоро дастрас намоед. Ва ба дигар шаҳрҳои Россия бошад, дар муддати 3 рӯз метавонед дастрас намоед. Ҳатман занг занед, шуморо интизор ҳастанд. Аждаҳо ҳамин аст. Ман туро мекушам. Бо ту бешамшер меҷангам. Камол! Камол! Мелис. Зиё, оҳиста нарафт. Ту бо духтарҳоист, калтакилас. Фикр мекунӣ, ки ба ман ғолиб меоӣ? Ин хел бошад, ба якдигар қувватамонро бояд нишон диҳем. Камол! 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 Ту дар рӯи хат нестӣ. Ман туро мекушам. Зиё! Зиё! Ба фикрам, ту бисёр зиндагӣ кардӣ, калтакелас. Зиё, бо диққат бош. Пеш аз туро куштан ба ту як савол дорам: ҷанговар кист? Зиё! Кӯмак! Зиё! Ёрӣ диҳед! Ягон кас аст? Кӯмак! Ёрӣ диҳед! Сардорам, аз барои Худо тезтар ҳай кунед, вагарна дар он хона ҳаждаҳори сурх ҳамаро мекушад. Чӣ кор кунам, а? Чӣ кор кунам? Бо суръати баланд меравам, намебинем агар. Мегум, ай мошин бифуром, Уналҷон, яке берем, амуҷа бикушанд. Чӣ қадар тарсончак будаӣ? Гурӯҳи зиёд даъват кардем, ҳамаашон меоянд охир. Ака, биё, илтимос, худ тарнебонагӣ, ӯро ҳаждаҳори сурх мегӯянд, ай пеш баромадагиша мекуша. Агар битарсӣ, ба тарафи рост меистам, фарор, ман худам меравам. Ака, ту бовар кардӣ, ки ман номардам? Фикр кардӣ, ки ман қати ту намерам? Сағираи ман ба хотири ту аз дами шамшери аждаҳоро мегузарам, ака. Аз дами шамшери аждаҳор мегузаштааст, аблаҳи тарсончак. Ҳам мардак мо шер нарем, ки чӣ хеле дар дил мо кам-кам тарс аст. Имдод! Ёрӣ диҳед! Сиёҳ! Сиёҳ! Кӯмак! Ёрӣ диҳед, ягон кас ҳаст? Имдод! Ёрӣ диҳед! Хоҳиш мекунам! Полис! Сиёҳ! Сиёҳ, ту хуб ҳастӣ? Сиёҳ! Накун, илтимос! Хоҳиш мекунам, вагарна туро пора мекунам! Накун! Ту ҳоло ҳам намурдаӣ. Дӯст доштаи маро бояд даст намерасондӣ. Салому дуруди бепоён ба кулли мардуми шарифи Тоҷикистон, ба кулли тоҷикони рӯи дунё, муҳоҷироне ки ин лаҳза моро мешунавад. Илҳомҷони Шодӣ ҳастам бо тахаллуси Мугамбо ва Кучкар ва касоне ки мехоҳад ки границаи Қазоқистон Москваро гузар кунад, шумо метавонед ки бо ҳамин рақамҳои телефон занг занед. Ширкати Муҳиддин аз канали Таҷикс Продакшн сухан кунед. Албатта компанияи Муҳиддин шуморо дастгирӣ мекунад. Ба вақти хуш, ба сари баланд, ба ханда шуморо граница бурда ба сари баланд меоравад. Касоне ки яъне ки ҳуҷҷат надоранд ва пеши мошинҳои границагузар омада наметавонанд, албатта шумо занг занед, ай таи дом омада шуморо мегиранд. Барои шумо сарбаландӣ, сарфарозӣ таманно мекунем. Худованд ёру мададгори шумо. Падар, падарамро илтимос наҷот бидеҳ. Ту ҳамаро наҷот медиҳӣ ку, падарамро ҳам наҷот бидеҳ. Зинда аст. Зинда аст гуфтӣ? Аммо коркунии дилаш суст аст, зуд ба беморхона бурдан лозим. Чӣ? Чӣ кор мекунем? Ҷанговар, ягон кор кун. Зуд бош, падарам мемурад, магар намебинӣ? Падар, чашмонатро кушо. Падар, намур. Туро аз даст додан намехоҳам. Падар, маро танҳо нагузор. Ҷанговар, ист нарав. Падарам урда истодааст, магар намебинӣ? Биё падарамро наҷот деҳ, илтимос коре кун. Ҷанговар, илтимос коре кун, падарам мемурад. Бобои Қодир? Падарам мемурад, коре кунем. Хонум, ҳозир ёрии таъҷилиро ҷеғ мезанам. Зуд бош, зудтар, падарам мемурад, падар. Ҷанговар, ягон кор кун. Бо диққат бош. Ёрӣ диҳед! Зуд бошед, зудтар. Зуд падарамро наҷот деҳ. Кани падар? Хез. Зуд бошед, зудтар. Чаро ҷавоб намедиҳад? Кӣ ҳастӣ? Рақами махфӣ. Алло. Як хабарро ба шумо расонданӣ ҳастам. Ҷинояткоре бо номи Аждаҳори Сурх ба хонаи Зуҳро Шанлӣ рафтааст. Таъҷилан ба он ҷо равед, вагарна ҳамаи онҳоро мекушад. Мо аллакай ба макони ҳодиса рафта истодаем. Ту кӣ ҳастӣ, бародар? Иншоалло ба онҳо чизе нашудааст. Алло, алло. Хомӯш кард. Қаҳрамони ҳақиқӣ манам, ҳаматонро наҷот медиҳам. Домулло Азмӣ, илтимос моро наҷот диҳед, парон, вагарна он девона моро мекушад. Падарам шере нарастӣ. Парони наблаҳро, парон оташ кушо, қуввататро нишон бидеҳ ба ӯ. Ин корро бинам. Моро ин девона боз наҷот додааст. Парон ӯро, девона. Агар напаронӣ бидеҳ, ман мепаронам. Хомӯш, фиребгар. Ба ту силоҳро не, гуноҳамро намедиҳам ман. Ин сохтакорро куш, писарамро раҳо кун. Чӣ мегӯӣ, пирамард? Дарҳол маро фурӯхтӣ, а? Хомӯш бош, гуфтам сохтакор. Ин фиребгарро куш, писарамро раҳо кун. Ҳардуяшон мемиранд, ҳардуяшон дар рӯи хатанд. Инҷо агар касе ҳам бимирад, пас он ҳам ту ҳастӣ. Чунки қаҳрамони ҳақиқӣ манам. Падари қаҳрамонам. Турбо Азмии ман. Падари ман ҳастӣ. Парон ӯро. Бо диққат бош, Мулло Азмӣ. Ту хомӯш бош, сохтакор, гап назан. Ӯро парон, Азмӣ. Қаҳрамон, парон. Ту қаҳрамони мо ҳастӣ. Зудтар парон ӯро. Ту чӣ кор кардӣ, ҳарифи паст? Силоҳи бобоямро шикасти, силоҳи дӯстдоштаи ӯ буд. Охир ин одам моро мекушад, ту ҳоло ҳам силоҳ гуфта истодаи, Зуҳро. Ман туро Падарамро чаро задӣ ту, а? Инро куш, маро мон, инро куш. Дар ҳамин ҷо ҳам душманӣ мекунӣ, а? Ин садои Зуҳро аст ку? Акай, онал гурӯҳи зудамала интизор намешавем? Кадом гурӯҳ? Дав, дав! Раҳо кун онҳоро, накуш! Яктарафист. Ту дар рӯи хат нестӣ. Ёрӣ диҳед, ягон кас нест! Полис! Куҷо ҳастӣ, ёрӣ? Аждаҳори сурх бест! Ниҳоят ба кор омадӣ, онал. Мекушам. Зиё, илтимос, нарав. Бояд равам. Зиё, исто, хоҳиш мекунам. Зиё, лутфан, Зиё. Зиё, нарав, хоҳиш мекунам. Писарам, Камолам. Камолам. Камол. Мелис! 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 Модар! Ҳамааш гузашт, духтарам, гузашт. Гузашт, ҳамааш гузашт, духтаракам. Камол! Камол, писарам! Камоли ман! Камол, кас нест, ёрӣ диҳед! Камол, модар, ёрии таъҷилиро ҷеғ занед, модар! Ёрии таъҷилиро ҷеғ занед, илтимос! Ёрии таъҷилӣ, модар, ёрӣ! Ёрӣ диҳед, модарҷон! Устод, хуб ҳастед? Занг задам, ҷавоб надодед. Шунидам, ки аждаҳори сурх ба шумо ҳамла кардааст. Хубем, хубем, Иҷро, ҳеҷ гап нест. Ту аз куҷо шунидӣ? Аз комиссар Унал, устод. Хуб ҳастед, устод? Ба ҳеҷ кас чизе нашудааст? Хубем, хубем, ягон чиз нашудааст. Аз паси аждаҳо ҳастем. Аз пасаш ҳастед? Бале, аз пасаш ҳастем. Унал тир паронд, ӯ гурехт, полисҳо аз пасаш ҳастанд. Ман ҳам аз пасашон меравам. Иҷрӣ, вақти гап задан надорам. Хайр, то боздид. Устод, устод, як лаҳза. Падар! Падар! Илтимос, падаронро наҷот диҳед! Падар! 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 Санам! Ҳиҷрӣ! Падара чӣ хел аст, ҷонам? Аҳволаш бисёр бад аст, Ҳиҷрӣ, аҳволи падарам бад аст. Тамом, ҷонам, ором шав. Ба диққати ҳамин гурӯҳҳо, шахси шубҳанокро дар чорраҳа пешгирӣ мекунам. Шубҳанок бисёр хатарнок аст, такрор мекунам, вай бисёр хатарнок аст, бо диққат бошед. Ака, Унал тарафи боло рафт. Ин кӯчаи марказӣ нест магар? Бале. Ба диққати ҳамаи гурӯҳҳои зудамал, мо аз пасаш ба кӯча медароем, шумо аз пешаш бароед. Алоқа тамом. Ба куҷо рафт вай одам? Ба куҷо рафта бошад? Сардорам, раҳ тамом шуд, охир кӯча. Эй беақл, ман ҳам дида истодам, ки кӯча тамом шуд. Ман ҳам дида истодам. Ака, айни ҳол соз соз гап зад, ки Левент асабиай. Баланд гап наза, кози корам мепарту мерам. Э, гум шав, гап назан, даматро гир. Турам дам табигир. Ин лаънатӣ ба куҷо рафт? Сардорам, агар маро ҷанг накунед, ба фикрам ман медонам, ки аждаҳор дар куҷост. Чиҳо мегӯӣ, а? Қасам ба худ, ҷанг намекунем, ҷоша мегӯм. Тамома, тамом, ҷанг намекунам, қавл. Ба худо қасам бихӯр. Левент. Тамом, модоме ки ҷангам намекунӣ мегӯм. 100% аждаҳори сурх парвоз мекунад. Пар дора айҷа парида бирафтааст. Ҳаминро гуфтанӣ будӣ яъне? Бале, рафиқ сардорам. Левент, ин гапҳоро бо каллат фикр мекунӣ ё не ба дигар ҷо? Бале, бале, бо дигар ҷоят фикр мекунӣ. Одам чӣ хел парвоз мекардааст? Не сардорам, аз барои худо шумо барои чӣ маро ҷанг мекунед? Аждаҳори сурх як одами ғайриоддӣ аст, як қатор қобилияти техникӣ дорад. Шояд либосе дошта бошад ки кнопкаро зер кунад, фш, баъдан бо ба замин пасадка карда биёяд. Э, гумшав, ҷонамро набарор. Охир гуфтӣ ҷанг намекунам. Акавна лами аждаҳори сурх ранги аждаҳори мултики Шрек ай данаш алов пуф карда метавонад? Албатта, аз пасаш ҳам дуд бароварда метавонад. Ё тоба, вой май бад карда, акавна аниқ метавонад. Шахси шубҳаноке дида шуд. Такрор мекунам, шахси шубҳаноке дар маҳаллаи соҳилӣ намоён шуд. Соҳилӣ? Кай ба он ҷо рафтааст? Парвоз кардааст чӣ? Дидед сардорам, ман гуфтам ки парвоз мекунам, бовар накардед, вале худатон бо забони худатон гуфтед ки парвоз кард. Чӣ гуфтӣ соде девона? Як дақиқа сардорам, як дақиқа. Боз чӣ гуфтан мехоҳӣ? Агар ин аждаҳори сурх ҳам парвоз кунад, ҳам одами тездав бошад, маълум мешавад ки ӯ одам нест, инопланетянай. Ба чучуклоби 100% монандай. Инопланетян? Бале сардорам, худатон бо забони худатон гуфтед ки парвоз кард. Парвоз карданро танҳо одамони дигар сайёра мекунанд, барое ки технология бақувват доранд, пешрафтаанд. Бовар кунед сардорам, аждаҳори сурх авлоди чучанд. Левен, ба он калле ки ту фикр мекунӣ, ба он туф кардам. Ба мошин шин. Беақле чия дар сари одам туф мекунанд? Ҳамин ҳунар аждаҳори сурх накуш ки тезтар ҷони мо халос мешавад. Зуд бош. Оҳ, аждаҳо, ман туро мекушам. Омада балои сарат мешавам. Аз дасти ҷанговар худамро ба зур наҷот додам. Як бори дигар бо аждаҳори сурх кор кунам, маро мекушанд. Пулҳое ки аз дасти аждаҳори сурх мегирам бисёр аст. Баъд аз мурдан чӣ кор мекунам пулҳоро? Худо лаънат кунад, дарҳол бояд нопадид шавам. Тамом, шумо таъқибро давом диҳед, аз пеши мо меояд. Пеши роҳашро мегиред. Сардорам, агар аждаҳори сурх алов пуф кунад, капамон дуд кард. Левент, аз тарафи дасти ростам ҳастӣ. Як муштат мезанам, чунон парвоз мекунӣ ки. Тамом, тамом сардорам, шумо фақат асабӣ нашед. Бо дасти роста дар байни рӯи аждаҳори сурх шапалоқ бизанед, мара назанед, тамом. Левент! Ин аз занак ма гирифтам, тамом. Ана! Ана он ҷоаст. Дидестамаш сардорам, дидамаш. Яблахи бешараф, паст! ҳозир ба ту нишон медиҳам, одами паст. Сардорам, ана онҷост. Исто, таслим шав! Шумо аз ин тараф равед. Исто, таслим шав! А бача без туфлиём дарид. Таслим шав, мегӯям. Марда кишти аждаҳора. Сардорам, аждаҳора сари тир кардӣ. Дигар моро ҳеҷ кас кушта наметавонад. Левент, ниқобашро бикаш, рӯяшро бибине. Як дақиқа, як дақиқа. Ҳозир дар як ҷамъомади таърихӣ қарор дорем. Якумин одаме ки рӯи аждаҳои сурха мебина, ӯ нана Левентай. Мекушоям. Бешараф, ниҳоят мурдӣ. Роҳат хоб кун, Шавкат. Хунат дар замин бесоҳиб намонд, бародар. Ҳамин будааст аждаҳо. Гуфтам ки ранги чӯча. Бачаҳоро бигӯ ки омада инро гирифта ба морг бурда онҷо гузоранд. Сардорам, шумо беақле ки ина морг мебаранд. Ина лаборатория бурда аз болои санҷиш гузарондан дар кор. Ай ростӣ, ин одами дигар сайёра аст, сардорам. Мақсади ман ҳамин аст ки аз болои ин олимо кор кунанд, ягон чизи нав ихтироъ мекунанд. Мумкин ки пӯстиш ягон. Ман ба ту чӣ гуфтам, а? Занг зан, омада инро гирифта ба морг бурда гузоранд. Мегӯм дар лаборатория бифурӯшемаш, аз пӯсти сараш тавлак бисозанд. Э, Левен, ман туро ба куҷоҳо мебарам? Оҳ, туе, оҳ! Чӣ гап аст? Э, бовар какаю нал тарс парсам гум шид. Оз телефонам дар мошина берем, да нафара занг мезанем. Падар, падари зебои ман. Ҳеҷ гап нест, духтарам. Ҳеҷ гап не. Ман хубам, ҳеҷ чизе нашудааст, духтарам. Чӣ хел чизе нашудааст, падар? Ба аҳволат нигоҳ кун. Ҳеҷ чизи хатарноке нест, охир. Муҳимаш ҳамин аст. Дар дигар бора фикр накун. Ту ба дил нагир. Ба фикри ту ҷанговар чаро маро наҷот дод? Аз ман нафрат надошт магаро? Намедонам, бобои Қодир. Падар, ҷанговар ғамхори ҳамаи мо аст. Ҳар вақте ки ман ба хатаре рӯбарӯ шавам, ҷанговар маро наҷот медиҳад. Агар ҷанговар намешуд, шояд он одам туро кайҳо боз кушта партофта буд. Тамом, духтарам, шуд. Дигар гиря накун. Хубам, бин. Ту ҳам дар рӯйхаташ набудӣ, ҷаноби Маъзин. Маъзарат, нафаҳмидам ки чаро ба ту ҳуҷум накардааст вай аждаҳоро. Бовар кунед, намедонам. Шояд тарсида бошад. Аз ман натарсид ва аз ту метарсад, амихел. Аз тарс пинҳон шидӣ, амихел, не? Мусулмон танҳо аз Худо метарсад, ҷаноби Қодир. Насиҳатро бас кун, ҷаноби Маъзин. Аз мар тарсидӣ, амихел, не? Чӣ қадаре ки Худо умр дод зиндагӣ мекунем, бояд аз он тарсид ки ба ғазаби Худованд гирифтор нашавем. Бемор бояд истироҳат кунад. Лутфан ӯро танҳо гузоред. Рафтем, Санамҷон. Парво накун, духтарам. Ман хубам. Хубам, духтарам. Рафтем, азизам. Хайр. Худоро шукр, ки падарам зинда монд. Агар ҷанговар омада намерасид, аллакай ҳар дуямон мурда будем. Ҳамааш гузашт, Санам. Зиқ нашав, майлаш. Падарат шифо меёбад. Ба ту ва ёдам мурд мегӯям. Чаро бовар намекунӣ? Ман то мурдаи он ҳарифро бо чашмонам набинам, бовар намекунам, Язна. Камол, ту бо ин ҳола дар ин ҷо чӣ кор мекунӣ? Ба ту гуфтам, ки наё. Агар мешавад, Мелис, ман ҳам мебинам. Бисёр хушам омад, ки ту маро фикр мекунӣ. Ман ба ҳамин хотир омадан мехостам. Охир, Камол, дар морг ҳастем, намефаҳмӣ ту? Моргро як су гузор ту. Ту ки агар маро аз дилат дур кунӣ, зиндагӣ барои ман морг мешавад. Дар морг гапзанӣ беақлора бин. Вай одам мурд, мурд аст. Эй, Язна, маро бубахшу. Аз куҷо бовар дорӣ, ки ӯ аждаҳои сурх аст, аҷабо? Боварӣ дорам, чунки вай одамро худам парондам. А мардак ниқобша ман худам ба дастои худам кашида гирифтам. Якумин одаме, ки рӯша дид, Левент буд, Левент. Бале, бале, мурд. Охир ман ҳам медонам, ки мурд. Ту аз куҷо медонӣ, а? Не, охир, ту мурда аст гӯӣ, мурда аст. Аниқ, ба ту бовар дорам, Мунарҷон. То рӯи мурдаи он одамро набинам, роҳат хоб намеравам. Дар асл, агар рӯи мурдаро бинӣ, хобат намебарад, Зуҳро, хобат мегурезад. Биё, мо меравем аз ин ҷо. Ба ҳеҷ куҷо намеравам, мебинам. Бале, Унал, ҳамаамон дидан мехоҳем. Кушо. Мегӯй сагбача бача кардааст, ино дидаи рафтестанд. Ба худое? Хуб, модоме ки дидан мехоҳед. Чӣ гапам? Ҳамин аст. Аввал ман кушоям. Кушо, кушо. Ман мебинам. Кушоед. Худоё, ту чӣ кор мекунӣ? Маро куштан хост, ту дидан мехоҳӣ. Як сӯист, ман мебинам. Эист, аввал ман мебинам, сабр кун. Ту чаро мебинӣ? Э, шумо магар девона ҳастед? Акай, чӣ хеле ай ҳар кадомиш 20 сомонӣ бигирем, баъд рӯи аждаҳори сурха бибинам. Як тарафист, як тарафист, ман мебинам, ман. А мардак, ман шуморо гуфтам, ки амира биё лаборатория да буфурӯшем, гапа нагирифтӣ. Левент, писарам, сафсата нагӯ, ки ба худо туро ҳам ба назди ӯ мефиристам. Фаҳмидӣ? Аввал ман мебинам, гуфтам. Эй духтар, мунтазири навбатат бош. Эй, аввал ман мебинам. Ба он тараф накашед. Гуфтам ку ман. Аввал ман, Мелис, гуфтам ку ман Инҷо мебинам. чӣ кор мекунӣ, сохтакор? Кани як сӯист. Чӣ хел гап мезанӣ? Куша. Барои дидани ин мурда худамонро мекушем, магар девона? Бас аст, бас аст. Ин мурдаро девона кардед. Саросима нашавед, ҳаматон мебинед. Ба ҳаматон навбат мерасад. Мебинед охир. Марҳамат. Ана ба шумо аждаҳор. Ҳамин буд? Мисле ки монанд не, а? Мурд аст. Барои ҳамин шояд вуҷудаш иваз шуда бошад. Худо раҳмат кунад момама, як кампири бадрӯ буд. Вақте ки мурд, рӯш саб сафед дид, хушрӯ шид. Кличкаи момаи раҳматим аждаҳори сияҳ буд. Аждаҳор ин аст. Инро ман куштам. Пора пора кардам. Бинед. Ҳа, мардаи калон, беақлӣ накун, мурдаро метарсонӣ. Падарҷон, ба ту чӣ шудааст? Қурбонат шавам. Хомӯш бош, нохалаф. Худоро шукри зиёд, ки аз ин девона халос шудем. Дар моҳи Рамазон балои болои сарамонро бибинада. А, бародар, ту фикр кардӣ бо шамшер одамҳоро пора мекунӣ? Ана дидем акнун оқибатат чӣ шуд. Агар ту шамшер дошта бошӣ, ман ҳам мошин дорам. Туро чӣ хел задам, он? Чӣ? Келас чӣ гуфтӣ? Ман чизе нагуфтам. Не, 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 дар ҷаҳаннам азобдиҳандагон зиёд бошанд. Азоби сахт кашӣ, наҷот наёбӣ, гуфтам ман. Ҳарифи ифлос, дар дузах месӯзӣ иншолло. Ҷазои ба духтар ҳуҷум карданро мебинӣ, ба қаъри дузах равӣ иншолло. Микроб! Силоҳи бобоямро пора пора кардӣ, дар ҷаҳаннам сӯхта кур шавӣ иншолло. Ифлос, иблис, лаънатӣ, муттаҳам, бадахлоқ. Гапзани одами беақла бе нахо одам пушти мурда гап бизана. Шумо чӣ хел одамин? Э, инсони паст будастед. Аз пасаш дар рӯяш гуфта истодам. Тавба, тавба. Ин аблаҳ бародари ман Шавкатро кушт. Роҳат хоб кун, бародарам. Э, сардорам, э, ҳақиқатро ба ин одамо фаҳмонед. Бубинед чӣ қадар ҳама зиханд. Э, Левент, чиро мефаҳмонад? Вай, аслан мо барои дастгир кардани ин аждаҳои сурх нақшае кашидем. Нақша? Канони девона ва Шавкатро мурда нишон додем. Чӣ хел? Яъне Шавкат ва Канони девона зиндаанд. Чӣ? Зинда ҳастанд? Зинда? Шавкат намурдааст, яъне зинда аст. Гуфтем ку, бародар, зиндаанд охир. Сарошон ба бин бастагиане, не ки ҳозираш ҳардушон зиндаанд. Онҳо ки зинда бошанд, мо оши худоии киро хӯрдем? Шавкат зинда аст. Ту чӣ хел хабари хуш додӣ. Зинда. Биё туро бибӯсам. Э, ошно, раҳо кун маро. Чӣ хабари хуш? Яки зан набуда. Биё туро ҳам бибӯсам. Шавкат зинда аст. Кани, кани, биё туро ҳам бибӯсам. Шавкат зинда аст. Чӣ кор карда истодаисӣ? Дар пуштам пинҳон шав, ин хатарнок аст, ҳамаро буса мекунад. Биё туро ҳам бибӯсам. Як сӯ ист, раҳо кун писарамро. Биё туро ҳам бибӯсам. Буса накун маро, фиребгар, ифлос, нокас. Комиссар Левин, як бори дигар шуморо ҳам бибӯсам. Биё, биё, комиссар. Беақли, кадом мардак мардака бусида? Гумша, гумша меҷа. Бас кун акнун. Ҳа, мардак беақли, ки мардак мардака буса мекунад. Ҳама ҷо мана притуф карди. Э, ҳайвон, даҳанат бу мекунад. Э, бравси, гумша, беақли намешидани. Шуд, шуд, бисёр хурсанд шудам аз ҳамин хотир. Баги даста ба худо шумо дидум калта кела. Тамом, тамом, акнун ҳама ба хона шавад. Акнун ҳама дар амн аст. Равед, инҷоро тарк кунед. Равед, гум шавед аз инҷо. Азми ҷон, рафтем, ҷонам. Ба диққат. Салому дуруди бепоён ба кулли мардуми шарифи Тоҷикистон, ба кулли муҳоҷироне ки аз ватан берун ҳастанд. Салому дуруди моро бипазиред. Илҳомҷони Шодӣ ҳастам ва ногуфта наояд, ки ба шумо як ширкатеро пешниҳод мекунам, ки ширкати боваринок, ки ба ҳамаи чиптаҳои худ, яъне ки кафолат медиҳад. Ширкате ки дар тамоми гӯшаву канори Федератсияи Русия, Москва, Подмосква ҳузур дорад. Шумо метавонед аз ғарибӣ ба ватан, аз ватан ба дигар гӯшаву канорҳои рӯи дунё, яъне ки сафар доред. Шумо ҳатман ба ин рақамҳои болои экран занг занед, албатта ба шумо дастгирӣ мекунанд. Ва одамое ки оилавӣ сафар мекунанд, ҳатман 35-40% скидка карда мешавад. Ширкате ки 7 сол шид фаъолият дорад, боваринок. Худо нигаҳбони ҳамаи шумо. Вайбер, Ватсап, Имо, тамоми чизое ки дар ин болои экран мебинед, шумо метавонед муроҷиат кунед. Худо нигаҳбони ҳамаи шумо. Aptekin کجاست؟ وای جناب. گپ زن، Aptekin کجاست؟ خدا هم نامد. Aptekin رو کمیسار اونر شما هستید فکر کرده پرون جناب. چی؟ روزداری عزت است، ماه شریفی رمضان برکت است. شاهی 11 ماهی دیگر برای مسلمانان رحمت است. روزهای گرفته تام برای Барои худатон шафоат аст. Рабби ман, ё Рабби ман, ё Рамазон, Рабби ман, Аллоҳ, моҳи Рамазон. Ӯ кӣ ҳаст? Кӣ мешавад? Таблакзани ғайриқонунии писарам. Садақаҳои моро ҳамин хел мегирад. Магар мо ҳаққамонро ба ӯ медиҳем, а? Мӯйсафед! Бародар, ту кӣ ҳастӣ, а? Аслан шумо кӣ ҳастед? Мо таблакзан ҳастем. Ҳа, албатта аз ҳукумат ҳуҷҷат дорем. Аз ҳукумат ҳуҷҷат доред? Агар шумо аз ҳукумат ҳуҷҷат дошта бошед, ман ҳам аз боло ҳуҷҷат дорам. Ӯ чӣ мегӯяд? Девона ҳаст, чӣ ҳаст? Эй Рабби ман, хони бародар, кори ҳар як марди номард нест. Бингаред бар афту андоматон, дар рӯятон чун азми нури худованд нест. Ту бо мо ҷанг кардан мехоҳӣ, а? Замзамаи табрзи бемағзӣ аст, суханҳои азми ҳамаш ба нағзӣ аст. Ҳар киро номаш азмӣ аст, бадҳайбат аст. Номи ман ҳам домулло азмӣ аст. Ин пиракӣ чӣ мегӯяд, а? Кани ҷавоби даҳони ӯро биде, баъдан даҳону биниашро мешканем. Дар бехи гӯши ман ягон паша визвиз мекунад магар? Ё ин ки мӯйсафеди дар рӯбарӯям истода девона ҳаст магар? Таҳқир макун ту маро, гапзани маҳалларо. Чӯби дастатро гирифта дар сарат ман резаборо мекунам. Ман ба ту асабатро вайрон мекунам, хабратро меканам. Гапи бисёр назан, мӯйсафед. Ман одами ганда ҳастам. Ҳаволаи ганда бар худо, рӯи одами ганда сиёҳ. Оқибат дар зери хокӣ, хок бош дар рӯи хок. Дар сарат бо санг мезанам, ба болои кӯҳ медавӣ. Боз бисёртар асабӣ шавам, нат мекунам. Сухан дониста гӯй, то дӯстро душман нагардонӣ. Э чун харид даҷҷол, ман туро саворӣ мекунам. Сағира соз соз гап зан. Имкониятатро танг накун, мӯйсафед. Сабри ман то ҷое аст. Дар сарат муш мехӯрӣ, ба хонаат рафтан наметавонӣ. Дағдаға бисёр макун, мисли саги кӯчагӣ. Дар таи поту нахӯд, ҳар кас ба хонаи худ. Ё ки хона надоред, пӯстатон мекунам, қабратонро меканам, бурда мегӯронам. Зуд гум шавед, вагарна шуморо. Ту киро, а? Нагурез! Кани инҷо биё! Инҷо биё! Инҷо биё! Исто гуфтам, нагурез! Оҳ, вақти саҳархӯрак шудааст. Гиря накун дигар. Биё туро барои саҳархӯрӣ мебарам. Чӣ? Маро барои саҳархӯрӣ мебарӣ? Албатта, туро ба ифтор набурдам, ақаллан ба саҳархӯрӣ барам. Аммо падарам чӣ? Падарат ҳозир хоб аст. То бедор мешавад ки мо бармегардем. Рафтем. Ҷони ман ҳастӣ. Камол, дастат дард мекунад? Оҳ, Мелис, дилам дард мекунад. Ин дард чӣ аст? Маро бин. Ба ту як имкон додам, аз ҳад нагузарон, майлаш, Камолҷон? Зиё, барои хонадоршавиямон дигар ягон мушкилӣ нест, ҳамихел? Ҳеҷ мушкилӣ намондааст. Гарчанде мо мегӯем мушкилӣ нест, аммо боз мушкилӣ пайдо мекунанд. О, ман бояд ба Ҳиҷрӣ хабар медодам, бин фаромӯш кардам. Ба Ҳиҷрӣ хабар диҳам, ки аждаҳо мурдааст. Ӯ ҳам дар рӯйхати ӯ буд ку. Алло, устод? Ҳиҷрӣ, ба ту як хабари хуш дорам. Аждаҳо мурд. Мурд магар? Чӣ хел мурд? Дар ин қасд хост, ки моро кушад, баъдан аз пасаш шудем. Худоё, хост, ки гурезад, аммо Унал ӯро кушт. Устод, боварӣ доред? Албатта боварӣ дорам, бо чашми худам дидам. Яъне ту ором бош дигар. Ҳа, Ҳиҷрӣ, як хабари дигар ҳам дорам, фаромӯш накун. Канъон ва Шавкат мурда буданд ку? Бале, устод, худо раҳматашон кунад. Ана онҳо ҳам намурдаанд. Намурдаанд? Яъне чӣ хел, устод? Унал онҳоро аз мо пинҳон карда будааст. Ин чӣ хел мешавад, устод? Акай Канъон ва Шавкат зинда ҳастанд ҳозир? Бале, Ҳиҷрӣ, аждаҳо мурд, Канъон ва Шавкат зиндаанд. Дигар чизе нест, ки битарсӣ. Хайр, шаб ба хайр, то боздид. Майлаш, оромона хоб кун. Хайр, то боздид. Шаб ба хайр, устод. Чӣ шудааст, Ҳиҷрӣ? Ин чӣ хел шуда бошад? Оҳ, Мелис, оҳ, ту ҳам саратро дар китфи ман гузориву ман бошам мӯи зебои туро даст расонам. Ман мисли ин келас шуда наметавонам магар? Ҷони мо ҷон нест магар? Камол. Лабай. Хобам гирифтааст. Рав хоб кун, Мелис. Вай, сарамро дар китфат гузошта хоб карда метавонам? Чӣ гап бошад? Не, бародар, ин ҳақиқат нест, хаёл аст, хаёл. Аз куҷо? Магар Мелис сарашро дар китфи ман мегузоштааст? Дар хоб бинам бовар намекунам. Вай, фақат пурсидам, ки сарамро дар китфат гузошта метавонам? Ҷавоб де охир. Шунси маро бинед, танҳо дар хаёлам Мелис сарашро дар китфам мегузорад. Хайр, гузор, гузор, чӣ хеле набошад хаёл аст, пул нахӯрад. Хай, майлаш, гузор, гузор. Чӣ хел хаёл? Чиҳо мегӯӣ ту? Ба ту гуфтам ку, гузор, Мелис. Ту маро масхара дорӣ, Камол? Не, не, аз фикрам гаштам, нагузор. Мехоҳам Мелис дар ҳақиқат маро дӯст дорад, дар хаёл не. Ин хаёлҳо то кай охир? Ҳозир туро ба ҳамин хаёлҳоят сарамро намегузорам дар китфат. Гапро бинанда, бе ин ҳам намехоҳам. Мехоҳам, ки Мелис маро дар ҳақиқат дӯст дорад. Онҳо чӣ кор карда истоданд, нафаҳмидам. Ман ҳам нафаҳмидам. Охир ман ҳақиқӣ ҳастам, хаёл нестам. Уф, хаёли Мелис, гапро дароз кардӣ. Дар бехи гӯшам мисли занбур визвиз накун, рав. Ба ту гуфтам, намехоҳам, рав аз ин ҷо. Чӣ гуфтӣ, чӣ гуфтӣ? Ё худоё, ин хаёли Мелис ҳатто гапро намефаҳмад. Чӣ гап ҳаст ин ҷо? Духтар маро хеле хуб омӯхтааст. Ман меравам. Рав, Мелис, сарамро гаранг кардӣ. Рӯзи дароз вд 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 гарангам кардӣ. Камол, ту чӣ кор мекунӣ? Чӣ кор кардам, Зуҳро? Мелисро рав гуфтӣ? А, инро мегӯӣ? Ин хаёл аст, хаёл, ҳақиқӣ нест. Ту аҳамият надиҳ. Ӯ чӣ мегӯяд, а? Ба фикрам девона шудааст, мисли падараш шудааст. Яъне дарди ишқ одамро ҳамин хел мекардааст. Ё худоё, духтар, ту ҳоло ҳам инҷо ҳастӣ? Рав аз инҷо, мунтазир нашав, рав. Камол, ту девона ҳастӣ? Ин Мелиси ҳақиқӣ аст? Не, не, ин хаёл аст, хаёл, аҳамият надиҳ. Ай, ман бо Зуҳро ҳам дар хаёлам гап мезанам. Ё ин ки Мелис ҳақиқӣ аст? Ин хаёл набудааст, ҳақиқӣ аст. Сари ӯ вайрон шудааст. Аз падар ба писар ҳам мегузаштааст. Падараш ҳам девона аст ку. Шайдо, шайдо. Биё, Мелис, биё. Мелис, бахшиш мепурсам. Фикр кардам, ки ту хаёл ҳастӣ. Ба Худо қасам мехӯрам. Ту дар ҳақиқат пурсидӣ, ки саратро дар китфам гузорӣ? Кош намепурсидам. Қасам мехӯрам, ки ман туро хаёл фикр кардам, чунки мисли ҳақиқӣ зебо будӣ. Ҳоло ҳам гап зада истодааст. Мелис, кани саратро дар китфам гузор. Бисёр мунтазир мешавӣ, ҷонам. Лутфан, Мелис, ман туро хаёл фикр кардам. Дар ҳақиқат ин хел таклиф карданатро ҳеҷ фикр намекардам. Чӣ? Биё, биё. Не, намегузорам. Хайр, биё. Не, намегузорам. Биё, биё, а? Хуб, тамом, мегузорам, аммо ба хотири дилсӯзиям. Тамом. Чӣ кор мекунӣ, а? Вай. Лекин аз ҳад бисёр нагузарон. Майлаш. Аз паси бад надавед, аз пайи кортон шавед. Азми асабӣ шавад, ҳолатон бад мешавад. Туро як ба даст биафтонем. Як ба дасти мо афтӣ, бад мебинӣ. Чӣ гап аст? Хане, гум шавед аз инҷо, маро ба ҳолам гузоред. Инҷо биё, исто. Оҳ, падар, беҳтарин лаҳзаи ҳаётамро барбод додӣ. Оф, ин девона боз аз пасаш одам овард. Писарам, зуд бош, Чӣ гап дер аст? намон. Исто. Даф шавед Исто. аз инҷо. Исто мегӯям. Эй, чӣ кор мекунед? Хушхабар ба ҳама мухлисони силсилафилмҳои туркӣ, махсус ба мухлисони силсилафилми Ҳидоят. Акнун аз ин супра шумо метавонед силсилафилми Ҳидоятро бе ягон реклама сари вақт аз канали Як лаҳза ханда дастрас намоед. Ссылка дар описании видео ва ҳам дар комментария. Ба шумо тамошои бофароғатро хоҳонам. Ин одам дар маҳаллаи мо зӯракӣ таблак мезанад, боз моро дашном медиҳад. Мекунад, мекунад, девона аст. Шумо аҳамият надиҳед, мегузарад. Ту гап назан, сохтакори аблаҳ. Падар, ин одамҳо рост мегӯянд. Чӣ мегӯянд? Дар маҳаллашон таблак зада, боз дашном додаӣ. Таблақчии ҳақиқӣ манам ва он маҳалла аз кай боз аз они инҳо шудааст? Хайр, ҷанобон, бахшиш мепурсам. Ман бо падарам суҳбат мекунам, шумо равед. Чӣ хел равем, бародар? То ин одамро лату кӯб накунем, мо аз ин ҷо дур намешавем. Шумо киро мезанед, а? Ин хел бошад, падаратро мезанем, бародар. Равед, гум шавед аз ин ҷо. Даф шав аз ин ҷо. Таблақчии ҳақиқӣ манам. Хӯрок омода шудааст. Инҷо чӣ гап шудааст? Кане, рафтем, рафтем. Оҳ, Ҳиҷрӣ, ба Худо дилам ором шуд. Ту ҳам дар рӯи хати он одам будӣ. Ниҳоят наҷот ёфтем аз он одами лаънатӣ. Шукри Худо. Ба фикри ту падарам хуб мешавад, Иҷрӣ? Албатта, санам, хавотир нашав дигар. Гуфтаи духтурро нашунидӣ магар? Падарат шифо меёбад, хурсандӣ кун. Иншоллоҳ. Иншаллоҳ. Ин яхмоз бисёр болаззат будааст, Ҳиҷрӣ. Аз ман ҳам болаззат аст, бисёр маъқулам шуд. Ҳиҷрӣ, маззаашро бичаш, бисёр болаззат аст. Кани даҳонатро кушода бихӯр, ки яхмоз об шуда истодааст. Пушаймон намешавӣ, чунин лаззат дар ягон ҷо нест. ҳақиқат бо лаззат писандам омад. Кани Ҳиҷриҷон, мунтазирам. Навбати ту аст. Ту ҳам аз яхмосат маро намехӯронӣ магар? Бисёр болаззат будааст, аммо ман аз ин дида хубтарашро мекунам. Боварӣ дорам, ки метавонӣ. Ту ба ман боварӣ надорӣ, Ҳиҷрӣ? Гуфтам, ку боварӣ дорам. Не, не, ту ба ман бовар надорӣ, ҳамин хел не? Фикр мекунӣ, ширинӣ омода кардан наметавонам? Метавонӣ, санам, боварӣ дорам. Ҳоло мебинӣ. Шом дар ифтор барои ту аз ин омода мекунам, ту аз он мехӯрӣ. Ҳамон, санамҷон, ман нагуфтам, ки наметавонӣ. Метавонӣ. Намекунам. Накун, ин хел бошад. Бин, дидӣ магар? Нияти асосии ту маълум шуд. Намехоҳӣ, ки ман омода кунам инро. Ё худоё! Танҳо барои туро изо додан аз ин ширинӣ мекунам, Ҳиҷрӣ. Бисёр ширинӣ болаззат мешавад, аз ин дида зеботар мешавад, беҳтарин ширинии дунё мешавад. Шуд, санамҷон, ту шириниро омода кун, аммо ғазабӣ нашав. Чӣ? Магар ман ғазабӣ шудам? Магар ман боз асабӣ шудам? Ҳайф бар ман, ки барои ту ширинӣ мекунам. Санамҷон, тамом, бас аст. Обатро нӯш, ки ҳозир аз онро мегӯям. Аз он дода мешавад? Чаро аз аввал инро нагуфтӣ, Ҳиҷрӣ? Аз пушти ширинӣ фурсатам надодӣ, санам. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Санам, чӣ кор мекунӣ? Ист, аз барои худо воҳима накун. Чӣ кор кардӣ, санам? Чӣ кор кардам? Об нӯшидӣ. Об нӯшидан гуноҳ аст? Аз он, санам, аз он. Аз он ҳоло тамом нашудааст ку. Вале оғоз шуд ку. То тамом шуданаш хӯрдану нӯшидан мумкин набуд, Иҷрӣ? Ла ҳавла вала. Ту воҳима мекунӣ, Иҷрӣ. Дар як рӯз 17,5 соат рӯза медорӣ. Дигар ҳисоби се-чор сонияро накун, мешавад. Шуд, шуд, фикри бад лозим нест. Ҳамаи фикрҳои бадро аз зиндагиамон берун мекунем. Бин, чӣ хел хӯроки хуб хӯрдем, сер шудем, худо ба шукр, бо ҳам наҳорӣ болаззат хӯрдем. Ҳозир чӣ кор мекунем? Каме дар соҳил роҳ гардем, чӣ? Ту ҳисобӣ кун, меравем. Майлаш. Бахшиш, ҳисоби моро намеоред? Чӣ хел шаби романтикӣ аст, ҳамин хел не, Иҷрӣ? Романтикӣ? Бале, ҳамроҳи ту ин ҷо роҳ гаштан ба фикри ман бисёр романтикӣ аст. Чӣ хел романтикӣ, санам? Имшаб бисёр шаби муборак аст, пештар наҳорӣ хӯрдем. Ба ту боварам намеояд, Ҳиҷрие. Муҳити романтикиро маҳв карда, охир офарин бар ту. Браво! Ман чӣ кор кардам, а? Чӣ кор мекардӣ боз? Дар ин хел атмосфера чӣ хел ба ақли ту романтика намеояд, намефаҳмам. Чӣ гуфтан мехоҳӣ, санамҷон? Ман бисёр одами романтикӣ ҳастам. Ҳа, албатта. Охир ту медонӣ, имшаб шаби романтикӣ не, шаби муборак аст. Барои ҳамин романтик не, муборак буданаш лозим. Хуб, ҳам романтикӣ, ҳам муборак шуда наметавонад, Ҳиҷриҷон? Яъне ин хел аст, албатта ки Яъне ин хел гӯем, Ҳиҷриҷон, бояд ба ҳодисаҳо каме васеътар назар андозем. Охир романтикӣ будан маънои номуборакро надорад ку. Чӣ гуфтанӣ, санам? Ман васеъ фикр карда наметавонам? Ай, чӣ алоқа дорад, ҷаноби Ҳиҷрӣ? Чӣ хел ин гапро ба худ раво дидед? Боз ту чӣ гуфтанамро мехоҳӣ, санам? Фикр мекунам, шумо маро нодуруст фаҳмидед, Ҳиҷрибой. Э, ту чаро масхараомез маро ҳиҷрибой гуфта истодаи, санам? Э, чунки имшаб шаби бисёр муборак аст, ҷаноби Ҳиҷрӣ. Бисёр самимӣ набояд бошед, Ҳиҷрибой. Ту чаро ин хел мегӯӣ? Онҳо чаро маро таъқиб мекунанд, Ҳиҷрӣ? Шумо моро таъқиб мекунед магар? Не, хонум санам, нав аз саҳархӯрӣ баромадед. Аҳа, ман ҳам бовар кардам. Хонум санам, аввали падаратонро дидед? Ин одам ҳам дар рӯйхати аждаҳои сурх аст. Падаратон барои шумо бисёр хавотир аст. Бо мо аз ин сайру гашт карда ҳаётатонро зери хатар мегузоред. Шумо падарамро хуб муҳофизат кардед, боз навбати ман аст. Муҳофизат кардан хоҳед, рафта падарамро муҳофизат кунед. Бе ин ҳам аждаҳор мурд, дигар хатаре намондааст. Мурд гуфтед? Одамҳои падара чӣ мегӯянд? Барои наҳорӣ хӯрданӣ омадаанд. Худо қабул кунад. Омин, омин. Хайр, Ҳиҷриҷон, мо ҳам меравем. Шояд падарам бедор шудааст. Хайр набошад, меравем, майдачаи ман санам. Ой, дар ин забони ширин мемурдам ман, майдачаам. Рафтем, азизам. Тавба, тавба. Ман танҳо аз паси ҷанговар мешавам. Кори дигаронро шумо ҳал мекунед. Ту ба мошини Камоли Сиёҳ бомба мегузорӣ. Бо дӯстдоштааш як ҷоя мемурад. Ту аз паси комиссар Унал шуда корашро тамом мекунӣ. Ту дафтари муаззинро маҳкам мекунӣ. Ӯро бо дӯстдоштааш ба он дунё мефиристӣ. Ту боши дӯстдоштаи Келасро гирифта ба анбор меорӣ. Ҷанговар барои кӯмаки Калтакелас ки ояд худаш ба дом меафтад. Пагоҳ ҳамаашон мемиранд. Бароед.